ассалому алайкум тамошобинони азиз, умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо аз бозори Корвон анамихе материалҳои комбахтои новинкаи вишификадора нишон диҳам. Анами намудо аз 650 сомон то 750 сомонаи нархошон. Ами материалҳое ки ҳозир мебинед беҳад фасон рангакошонам хучонам нусхои новинка. ҳозир рости анами гилаш махсус новинкая бисёр дар ваё ҳаста рекламао дар инстаграму дигар ҷоҳо ҳамин материалро реклама кардастиян. Чӣ хеле гуфтум аз 650 то 750 сомон ҳамин материалҳое ки ҳозир нишон додам. баъд инчунин намихе ваё омадагиай чӣ мегӯянд инро чихолдорои новинка. ин намудо 850 сомон нархи донашай бисёр ҳам хушрӯ беҳад гулошон фасон. баъд инчунин намихе ваё бо ҳаста итальянскиё итальянски комбахто ино 950 сомона. ин намудош итальянски комбахта имрӯз ман аллакая навор карда будам уҷода ба фикрам бо 850 сомонаош будан. айне ки ҳозир мебинед инош 950 сомонан. анаи чихолдорое ки бирюзовый ва коричневиян иноям нархошон 850. бори дигар ман ёра хушрӯтарак хостум бо барои шумо нишон диҳам. аз сабаби видео кӯтоҳак буд як маротибаи дигар пурратар бо мондум. ина диде чӣ хел хушрӯ фасон на 650 дигарош бошад 750. бисёр рангои фасонан рангое ки ҳозир бисёртар харидорӣ мекунанд. анами рангое ки мебинед аҷоиб лавдоманиёи новинка чӣ тавре меган. ина бинед инош бошад вай чихолдорои беҳтарин гулои хушрӯ. рости чихолдорои сетишниё и новинкао дигар намудош буд ҳозир бошад бо хушрӯош омадагиай ва кӯшиш кардам ки дар ҳамин навор кӯтоҳам боша ба шумо пешниҳод карда нишон диҳам. ина итальянски комбахт дар кор бошад ҳастай 4 гулош. видеои якта пеш ма тамошо кунед бо дигар гулои хушрӯшам ҳастай метавонед аз ваёш гиред. доставка дорем. боқӣ хайр, саломат бошед.